Телефонро айкиҷое мегирен намегирен ба ясола гарантияш гирен. Дар магазини Realphone ҳама намуди телефонҳо ҳастай, нав, оригинал ва яксола гарантияш катиай. Хитан метавонӣ ки ай магазини Realphone телефона ба гарантияш харидорӣ кунӣ. Салому алейкум дӯстон, иншоалло ки соз ҳастен, хуб ҳастен. Дар магазини Realphone толка iPhone, Samsung, Redmi не. Дар магазини Realphone моделҳои Infinix ва моделҳои Tecno ҳам дида мешавад ки барои шумо патоки нави моделҳои Tecno-ро овардем. Tecno Spark C-C, Tecno Spark C ва Tecno Spark C Pro. Сар мекунем ай комплектатсияи ҳамаи телефонҳо. Телефонҳо бошанд пашти ҳамашон як хеланд, як хел комплектатсия доранд. Дар дохили комплектатсияи телефонҳо чӣ мешавад? Якум дараҷа скрипка барои сим-карта баровардан ки обычно ҳамаи телефонҳо дар ин чиз дида мешавад ва камтараки дига документатсия ки вай ба фикрам ки ҳеҷ қадar дар кор нестай. Дар дохили комплектатсияш защитная плёнка, чехоли прозрачный, кабел ва блокҳои оригинал ай компанияи Tecno мешавад дар телефонҳо. Ва барои шумо мо овардем ай ҳама телефонҳои буҷетниша, телефонҳои Tecno Spark C-C, C ва C Pro. Сар мекунем ай модели Tecno Spark C-C. Ки телефон дар байни моделҳои телефонҳои Tecno ай ҳама телефонҳои буҷетни ба ҳисоб меравад ки ин телефонҳо дига ягон чиз дига харидорӣ намекунӣ. Ай ҳама хубиш дар чие ки ин нархда ты как будто ки падарка додесан тра. Ай нархи арзонишда. Чхел десен модели телефони Tecno Spark C-C-ра дизайн шахтон бинен. Дута камера, якта спичка ва якта дига лазер дорад ки ин лазерша ростигам нафаҳмидам ки барои чи ай. Экрани телефон бошад 120 Гц. 120 Гц плавни экран кор мекунад ки тарзи кор кардани телефонро бинед ки телефон чӣ хел кор мекунад. Вақтон ҳатман дар комментария баҳо диҳед ки дар нархи худаш меарзад ё ки намеарзад. Телефон батарейкаш 5000 мАч мешавад ки камераи основной телефон 48 мегапиксел ай. Мана хитон бинед телефон чӣ хел качествени камера мекунад ва пеш мебурад. Мана бинед качествени телефона ҳатман фикри хитона дар комментария нависонед. Ин телефон мешавад памяти 4 ба 128, 6 ба 128 ва 8 ба 156 мешавад ки нархаш 8500 рублай. Памяти 4 ба 128 гаш. Ва мегзарем ба телефони Tecno Spark C. C-C, яъне C-C телефони буҷетнитар, чем i-C мешавад ки i-C арзонтар. И боша мумкин 500 ё 1000 рубл қиматтар боша. Телефони Tecno Spark C дизайни телефона бинед ки телефони Tecno Spark C-C хела фарқ мекунад. Пашти ярш камеошон гирдачан ва камера и боша плавне, камера и боша камтарак баромадагия. Ва фарқиш дар чие ки камера и телефон 64 мегапиксел ай. Ай вай буд 48 мегапиксел, ай 64 мегапиксел ай. Батарейка и телефонам 5000 мАч ки ҳисоби заряд танқисӣ намекашен. Аки заряди телефон завис ай хиди одам мекунад ки вай чӣ хел заряда мемонад. Ман бошам дар як телефон 7 бор заряда мемонам, барое ки бисёр истифода мекунам. Телефон экранаш IPS 120 Гц плавни экран кор мекунад. Мана хитон бинед як коша баланд мекунем. Ва чӣ хеле гуфтем камераи телефон 64 мегапиксел мешавад ки не оператор ремонт привет. Ва бибинед ки чӣ хел телефон пеш мебурад. Мана 10x телефон пеш мебурад ба ҳами качества камера мекунад. ин телефон ҳам баҳо чиен ки C-C хуба ё ки телефони Tecno Spark C. Ва процессори телефон боша Mediatek Helio G 91 Ultra мешавад. i-C буд 81 Ultra. И боша 91 Ultra мешавад. ҷои зарядтакои телефон Type-C калонкошон стереодинамика ҳамаи боло, ҳамаи тарафи поён мехонанд ва нархи ин телефон боша 8 ба 128 гаш 9500 рубл. Бо телефона мешавад памяти 8 ба 156 гаш. Агар ки пул нараса i-C бигӣ. И камтарак қиматтарака 1000 рубл, 1500 қиматтарака нагарта. Если что бахта C-C тавсия метавонам. Бо аида телефони хуб дар байни моделҳои Tecno телефони Tecno Spark C Pro ки агар ки дар ёдтон боша соли гузашта Tecno Spark 20 Pro буд, телефон экранаш аввалной гаштагӣ буд, телефон кам-кам игравой буд. Ва ин телефон боша телефони Tecno Spark C Pro дизайни телефона бинед ки телефон чӣ хел дизайн дорад. Сета камера, якта спичка ва телефон боша памяти мешавад 8 ба 156. Ай ҳама хуби ин телефон айда телефони пешниҳод дар чие ки экрани телефон 120 Гц кор мекунад, не ки экрани AMOLED ай. Ай ваё буд IPS. Ай буд экранаш боша AMOLED мешавад ва камераи основной телефон 108 мегапиксел мешавад ки мана хитон бинед ки телефон
чхел качествени пеш мебура. 10x камера мекна, сурат мегирем ва боя бурга пеш мебурем. Хитон бинем ки телефон ба кадом качества камера мекна, съемка мекна, фикрои хитона нависонем ки ягон фарқи дар телефоном мекна ё ки намекна. И телефонам калонкаш стереодинамика ҳамаи боло, ҳамаи поён, ҷои наушник, ҷои зарядтакаш Type-C ва процессори телефон боша Mediatek Helio G 100 мешавад. Якумаш буд Helio G 91, Helio G 81 ва ин боша Helio G 100 мешавад. Яъне процессори бақувваттаре, чем ай дига моделҳои пешнида. Нархи телефон боша дар магазини Realphone 856 11500 рубл. Ба ҳамин нархҳо метавонед ки шумо ин магазини Realphone ҳамин телефонҳоро харидорӣ кунед. Агар адреси мо омаданӣ бошед, адреси мо дар шаҳри Москва, метро Бутырская, выходи 4, торговый центр Зелёный. Рақамакҳое ки дар болои экран мебинед, ин рақамҳо просто так мондагӣ нестанд. Занг бизан дар WhatsApp ва ай оператор саволое ки ай ман нагирифти ҷавоб ша, метавонед ки ай оператор пурсон шавӣ. Доставка боша ба тамоми шаҳр областҳои Россия ва ҳама шаҳр ноҳияҳои Тоҷикистон дорем. Дохили Москва да бошӣ, то пеш метода через курьер худо хоҳад ки телефонакта равон мекунем. Агар хоҳӣ ки ай дига нархҳои телефонҳо бохабар шавӣ, тока Tecno не, iPhone, Samsung, Redmi, Honor, лучи Telegram канали Realphone Москваро пайгирӣ ки дар инҷа боша ҳаррӯза аксия ва ҳаррӯза нархҳоро барои шумо пешкаш мекунем.